Ассалому алайкум, бинандагони гиромӣ. Нашри навбатии барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардонем. 13 сентябр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази ноҳияи Рашт, шаҳраки Ғарм, баъди аз навсозии майдони парчам ва нишони давлатиро ба истифода доданд. 13 сентябр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази ноҳияи Рашт, шаҳраки Ғарм, баъди аз навсозӣ майдони парчам ва нишони давлатиро ба истифода доданд. Барои парафшонии парчами давлатӣ ва қомат афрохтани нишони давлатӣ дар маркази шаҳраки Ғарм 2320 метри мураббаъ замин ҷудо гардидааст. Корҳои сохтмонӣ моҳи октябри соли гузашта оғоз гардида буд. Майдони парчам ва нишони давлатӣ дар шафати бинои маъмурии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ бунёд гардидааст. Баландии пояи парчам 45 метрро ташкил дода, дарозии матои он 14 метр ва паҳноияш ба 7 метр баробар аст. Нишони давлатӣ дар баландии 24 метр қомат афрохтааст. Ин ду муқаддасоти миллӣ дар маркази шаҳраки Ғарм басо диққатҷалбкунанда ба назар мерасад. Масоҳати қариб 2000 метри мураббаъ дар ин ҷо сафолатпӯш гардида, барои гаштугузори сокинон шароити мусоид муҳайё мебошад. Дар атрофи парчам ва нишони давлатӣ чароғакҳои зебои равшанидиҳанда насб шудааст. Дар баробари бунёди майдони парчам ва нишони давлатӣ, ҳамчунин бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия аз таъмири ҷорӣ бароварда шуд. Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба корҳои анҷомдодаи сохтмончиён баҳои баланд дода, масъулонро ба вусъат бахшидани корҳои созандагиву ободонӣ ҳидоят намуданд. Боиси хурсандӣ аст, ки бо ибтикори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, бахшида ба 33-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Рашт майдони парчам ифтитоҳ гардид, ки бори дигар ҳуввияти миллӣ, арҷ гузоштан ба арзишҳои миллиро нишон медиҳад. Парчам рамзи худшиносӣ, ифтихори миллӣ, худогоҳӣ ва ҳуввияти ҳар як мардуми тоҷик аст ва на танҳо мардуми тоҷик, балки тоҷикони дунё мебошад. Мо ифтихор аз ин ватан дорем. Мо ифтихор аз Пешвои миллат дорем. Бахшида ба 33-умин истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, имрӯз дар ноҳияи Рашт бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон майдони нишон ва парчами Ҷумҳурии Тоҷикистон ба истифода дода шуданд, ки ин як тӯҳфае аз ҷониби Пешвои муаззами миллат дар арафаи таҷлили ҷашни 33-умин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои мардуми раштонзамин мебошад. Мо, мардуми раштонзамин, сиёсати хиратмандонаи Пешвои муаззами миллатро ҳамаҷониба дастгирӣ намуда, баҳри ободии ватан, баҳри пешрафт, шукуфоии ватани азизамон ҳамеша саҳмгузор мебошем. 13 сентябр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Рашт бинои маркази саломатӣ, беморхонаи марказии дуошёна ва маркази ташхису табобатии сеошёнаро пас аз сохтмон ва навсозии биноҳои мавҷуда мавриди истифода қарор доданд. 13 сентябр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Рашт бинои марказии саломатӣ, беморхонаи марказии дуошёна ва маркази ташхису табобатии сеошёнаро пас аз сохтмон ва навсозии биноҳои мавҷуда мавриди истифода қарор доданд. Сохтмону аз навсозӣ ва воридоти таҷҳизотҳои муосири тиббӣ, нақлиётҳои тиббӣ, доруворӣ ва дигар лавозимотҳои тиббӣ барои сатҳу сифати ташхису табобат ва дастрасии аҳолиро ба хизматрасониҳои тиббӣ хубтару беҳтар менамояд. Барои дастгириҳои пайдарпар ба сарвари давлат миннатдории худро баён карда, барои ватан ва миллати худ содиқона хизмат намояд. Ба Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки сохтмону навсозии биноҳои беморхонаи марказӣ дар доираи лоиҳаи инвеститсионии давлатӣ бо харҷи 90 миллион сомонӣ маблағҳои дохилӣ ва гранти хориҷӣ анҷом дода шудааст. Бинои хуштарҳу замонавии маркази модару кӯдакӣ дар беморхонаи марказии ноҳияи Рашт бо иштироки бевоситаи Пешвои маҳбубамон мавриди истифода қарор гирифт, масъулияти мо табибонро дучанд боло мебардорад, зеро сиҳатии модару кӯдак боиси устувории оила мегардад. Дар ноҳияи Рашт пештар хизматрасонии трансфузионӣ ҳамчун як ҳуҷраи нигоҳдории ҷузъҳои хуни донорӣ фаъолият мекард. Айни замон бо тарҳи замонавӣ, ҷавобгӯ ба стандартҳои ҷаҳонӣ, бо дар назардошти дар амал татбиқ намудани технологияи инноватсионӣ як филиали замонавӣ таъсис дода шудааст, ки ба минтақаи водии Рашт дар ҳолати зарурӣ ба ҷузъҳои хуни донорӣ бисёр саривақтӣ аст. Дар ин биноҳо шӯъбаҳои гуногуни ташхисиву табобатӣ, аз ҷумла таваллудхонаи муосир бо навтарин техникаву таҷҳизот ҷойгир шудааст, ки дар маҷмӯъ дорои 188 кати хоб мебошад. Маркази ташхису табобатӣ аз шӯъбаҳои қабул, ёрии фаврии тиббӣ, ташхисӣ, озмоишгоҳ, шӯъбаи ҷарроҳӣ, таваллуд, шӯъбаи акушерӣ, кӯдакона, калонсолон ва табобати интенсивӣ бо иқтидори 60 кати бистарӣ иборат мебошад. Ин марказ на танҳо ба мардуми ноҳияи Рашт, балки ба тамоми мардуми минтақаи Рашт хизмати ташхисиву табобатӣ мерасонад. Ин тӯҳфаи беназири асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти маҳбуби кишвар Эмомалӣ Раҳмон мо табибон, кормандони соҳаи тандурустии ноҳияро водор месозад, ки бо роҳҳои такмили ихтисос, таҷрибаомӯзӣ дар маркази ҷумҳурӣ, дар хориҷи кишвар донишу малакаи худро баланд бардошта, хизматрасонии тиббиро дар як сатҳи баланд мо қарор дод. Дар доираи амалишавии лоиҳа навсозии шабакаҳои оби нӯшокӣ, корезӣ, гармидиҳӣ, ҳавотозакунӣ, барқ ва сохтмони иншоот барои истеҳсоли гази табобатӣ ё худ оксиген ба анҷом расонида шудааст. Ман дар соли 2014 тариқи квотаи президентӣ ба Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон дохил шуда, дар соли 2020 донишгоҳи тиббиро хатм намуда, аз 2020 то ин ҷониб дар беморхонаи минтақавии марказии Рашт кору фаъолият карда истодам. Дар доираи лоиҳаи мазкур иншоот бо мебел ва асбобу таҷҳизоти муосири тиббӣ муҷаҳҳаз гардидааст. Дар доираи лоиҳаи хизматрасонии маҷмӯӣ ба модару кӯдак маркази саломатии ноҳия аз навсозӣ карда шуда, бо таҷҳизотҳои замонавӣ ҷиҳозонида шуд. Бинои мазкур аз ду ошёна ва таххона иборат мебошад. Боварии комил дорем, ки бо мавриди истифода қарор гирифтани бинои мазкур сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ беҳтар гардида, ки ин ба устувор нигоҳ доштани саломатии аҳолӣ мусоидат менамояд. Ба Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки корҳои сохтмонӣ дар ин иншоот моҳи августи соли 2022 оғоз гардида, аз ҷониби пудратчӣ ширкати сохтмонии ҷамъияти саҳомии кушодаи Тоҷикгидроэлектромонтаж бо сатҳу сифати баланд ба анҷом расонида шудааст. Дар доираи сохтмон зиёда аз 300 нафар кормандон ба ҷои кор таъмин шуданд. Сохтем бинои гази табобатӣ. Дар биноҳои сохташуда ва таъмиршуда мо системаи нав барои ҳаводиҳӣ ва гармидиҳанда таъмин кардем. Яъне дар ҳолати хунукии зимистон системаи мо гармӣ медиҳанд ва дар ҳолати гармӣ ҳаводиҳӣ салқин. Дар гирду атрофи биноҳо мо ободонӣ кардем, дарахт шинондаем, арчазор, сабза ва гулзор шинондаем. Ҷои суҳбат карда барои одамоне ки интизор ҳастанд ҳамроҳҳошона. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба корҳои сохтмонӣ ва таъмиру навсозии иншоот баҳои баланд дода, табибонро ба сифатнок анҷом додани рисолати касбии худ ҳидоят намуданд. 13 сентябр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Рашт бо ятимон суҳбат намуда, бо тақдими тӯҳфаҳои арзишманд хотири ҳар яки онҳоро шод гардониданд. 13 сентябр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Рашт бо ятимон суҳбат намуда, бо тақдими тӯҳфаҳои арзишманд хотири ҳар яки онҳоро шод гардониданд. Тӯҳфаҳои арзишманди сарвари давлат ба 38 нафар ятим, ки 18 нафарашон ятими кул ва 9 каси онҳо духтарон мебошанд, аз либоси мактабӣ ва миллӣ барои духтарон, пойафзол, ҷузувдон, аёниятҳои хониш ва маблағи пулӣ иборат аст. Мо ифтихор мекунем, ки имрӯз ҷаноби олӣ ба минтақаи Рашт қадам ранҷа карданд. Зимни сафарашон дар бинои навбунёде ки мо сохтем бо ятимон суҳбати самимӣ карданд. Ятимон бисёр аз ин рӯҳбаланд мешаванд, худшона бепадару бепарастор ҳис намекунанд. Бо гирифтани тӯҳфаҳои арзишманду хотиравӣ ва суҳбати озоду самимӣ онҳо бори дигар эҳсос намуданд, ки Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар роҳи зиндагӣ беҳтарин пуштибон ва дастгиру мададгори ятимон ҳастанд. Аз ин хотир ҳар яки онҳо бо хушнудӣ иброз намуданд, ки фарзандони хушбахти замони соҳибистиқлолиянд ва дар ватани зиндагӣ мекунанд, ки бо таваҷҷуҳу дастгирии роҳбари давлат пайваста таҳти таваҷҷуҳу ғамхорӣ қарор доранд. Миннатдории худро ба муҳтарам ҷаноби олӣ мерасонам, ки барои мо ҷавонони имрӯзу фардои миллат чунин кишвари озоду осоишта муҳайё кардааст. Бояд қайд намуд, ки сарвари давлат зимни ҳар як сафари кориашон ба шаҳру ноҳияҳои кишвар бо ятимону бепарасторон мулоқоти самимӣ анҷом дода, бо вазъи зиндагии онҳо аз наздик шинос мешаванд. Ғамхорӣ ба ятимону бепарасторон ва фарзандони оилаҳои камбизоат дар сиёсати иҷтимоии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷойгоҳи хоса дошта, барои беҳтар намудани шароити мусоиди зиндагӣ ва таҳсили онҳо пайваста тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. Мо ҷавонон пайваста барои ободу ободонӣ гардонидани кишвари азизамон кӯшиш менамоем. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбати самимию падарона бо ятимону бепарастороне, ки бо амри тақдир аз падару модар маҳрум мондаанд, такроран таъкид доштанд, ки онҳоро ҳеҷ гоҳ танҳо намемонанд ва то ба ҳаёти мустақилона қадам ниҳоданашон раҳнамоӣ мекунанд. Ҷавобан ба ин ҳама таваҷҷуҳу дастгириҳо ятимон ваъда доданд, ки бо истифода аз шароиту имкониятҳои мусоиди барояшон фароҳамшуда савияи дониши хешро боз ҳам баланд бардошта, дар озмунҳо фаъолона ширкат менамоянд ва шарафи Тоҷикистонро ҳифз мекунанд. 13 сентябр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи Поҷеи поёни ҷамоати деҳоти Боқи Раҳимзодаи ноҳияи Рашт бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 54-ро мавриди истифода қарор доданд. 13 сентябр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи Поҷеи поёни ҷамоати деҳоти Боқи Раҳимзодаи ноҳияи Рашт бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 54-ро мавриди истифода қарор доданд. Иншооти нави соҳаи маориф аз ду ошёна ва таҳхона иборат буда, минбаъд 780 хонанда метавонанд дар ду баст дар синфхонаҳои замонавии он таҳсил намоянд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шароити муҳайё шуда баҳои баланд дода, наврасонро барои истифодаи босамар аз имконияти муосири таълимӣ, таҳсили намунавӣ ва дӯст доштани ватан ҳидоят карданд. Корҳои созандагиву бунёдкорӣ бахшида ба 33-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба манфиати халқу миллат идома дорад. Дар тӯли ин солҳо кишвари мо ба як қатор дастовардҳо ноил гардид. Истиқлолияти кишвар дастоварди бузурги пешвои муаззами миллат аст. Маҳз ин сулҳу ваҳдат ба кишвари мо созандагиву бунёдкорӣ овард ва мо соҳиби чунин мактаби зебо гаштем. Мо як ватан дорем, ки номаш Тоҷикистон мебошад. Имрӯз шукргузор аз он ҳастем, ки зери раҳнамоию сарпарастии пешвои муаззами миллат ҳастем. Бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 54 дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳидоятҳои пешвои миллат бо ташаббуси сокини ноҳияи Рашт Муҳиб Бобоҷонов сохта шудааст. Бо шарофати истиқлоли давлатӣ дар заминаи дастгириҳои пайвастаи сарвари давлат имрӯз ҳар як сокини ҷумҳурӣ, аз ҷумла намояндагони бахши хусусӣ, кӯшиш доранд, ки дар татбиқи сиёсати иҷтимоии ҳукумати кишвар ва ояндаи дурахшони насли наврас саҳмгузор бошанд. Ман шукронаи истиқлол, шукронаи сулҳу салоҳро мекунам, ки дар чунин мамлакати орому тинҷ зиндагӣ ба сар бурда истодаем. Мо бо ҳамроҳии фарзандонам ба хулоса омадем, ки бояд як мактаби таҳсилоти ҳамогунӣ ба талаботи байналмилалӣ ҷавобгӯ бисозем, ба баҳрабардорӣ супорем. Сарвари давлат дар суханрониаш мегӯяд, ки мустаҳкамии пояи давлат мо агар фикр кунем, рӯ ба маориф биёрем. Ҳамаи ин ободиҳо, ҳамаи ин созкориҳо ва чӣ қадар роҳҳо, чӣ қадар нақбҳо, чӣ қадар мактабҳои баландошиёна дар Душанбе, хонаҳои дар зери партави роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат шуда истодааст. Бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 54 дар асоси лоиҳаи муосир мутобиқ ба талаботи байналмилалӣ сохта шуда, хонандагон метавонанд дар синфхонаҳои фанҳои химия, физика, биология, технологияи иттилоотӣ ва дигар синфхонаҳо илмҳои дақиқ омӯзанд. Дар синфхонаи технология хонандагон бо истифода аз имконияти ҳозиразамон ҳунарҳои гуногунро аз овони мактабӣ аз худ мекунанд. Инчунин барои омӯзиши касби дӯзандагӣ ва ҳунари пазандагӣ синфхонаҳои алоҳида барои духтарон пешбинӣ шудааст. Дар таҳхонаи муассиса барои ба тамрини бадан машғул шудани хонандагон толори варзишӣ сохта шудааст. Ҳамзамон ҷавонону наврасон имкон доранд, ки дар назди муассиса дар майдончаи варзишӣ ба машқ машғул шаванд. Устод Айнӣ дар яке аз шеърпораҳои худ фармудааст, ки бемактабонро набвад ҳаёте, об аст мактаб, нон аст мактаб. Агар мактаб, агар муассиса обу нон ки бошад, бояд мо ҳамагон, бояд хурду бузург, пиру барно аз домани мактаб бояд ки чанг занем, зеро ки ояндаи мо аз мактаб вобастагӣ дорад. Давра ба давра, алалхусус дар моҳи июн 40% музди маоши кормандони соҳаи маориф баланд бардошта шуд. Мо омӯзгоронро лозим меояд, ки ба таълиму тарбияи насли наврас боз ҳам сидқан камар бибандем. Бояд ки мо ба дилсӯзии ҷаноби олӣ дилсӯзона ҷавоб гардонем. Мо, насли ояндасози миллат, аз ифтитоҳи ин бинои замонавӣ хурсанду шодмон гардида, барои чунин мактаби зебову замонавӣ, ки дорои тамоми таҷҳизоти донишомӯзист, аз роҳбари давлат сипосгузорем. Масоҳати умумии ҳудуди бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 54 1,5 гектарро ташкил намуда, саҳни муассиса чароғону сабзкорӣ шуда, дар он мутобиқ ба талабот барои фароғати таълимгирандагон имконият фароҳам гардидааст. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба иқдоми соҳибкорони ватандӯст баҳои баланд дода, омӯзгоронро ба истифодаи самарабахш аз имконияти мавҷуда ва дар рӯҳияи худшиносӣ ба камол расонидани наврасон ҳидоят намуданд. Имсол ба хотири баланд бардоштани сифати таълими забони англисӣ дар ноҳияи Рашт 15 нафар омӯзгорони ҷавон аз дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар ҷалб карда шуданд. Зодаи ноҳияи Ишкошом, хатмкунандаи Донишгоҳи давлатии шаҳри Хоруғ ба номи Моёншоҳ Назаршоев мебошам ва дар ин муассиса ба ҳайси омӯзгор кор ва фаъолият менамоям. Имрӯз дар ноҳияи Рашт як бинои замонавӣ, як муассисаи замонавӣ ба истифода дода шуд ва мо Омӯзгорон аз ин шароитҳои баланд истифода намуда, хонандагонро дар рӯҳияи хештаншиносӣ тарбия менамоем. Бо роҳнамоии сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, соҳибкор Муҳиб Бобоҷонов дар корҳои ободонии ноҳияи Рашт, аз ҷумла бунёди роҳу пулҳо, муассисаҳои таълимӣ, овардани оби нӯшокӣ саҳмгузорӣ намудааст. Роҳи деҳаи Поҷаи Поён бо дарозии зиёда аз 5 километр низ аз ҷониби онҳо асфалтпӯш карда шудааст. Ҳамзамон соҳибкорон бо ҳидояти сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ӯҳдадорӣ гирифтанд, ки тавассути бунёди меҳмонхонаву осоишгоҳҳо дар рушди соҳаи сайёҳӣ дар ноҳияи Рашт, аз ҷумла дар дараи овозадори Камароб саҳмгузор мешаванд. 13 сентябр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои ҷамоати деҳоти Боқим Раҳимзодаи ноҳияи Раштро ба истифода доданд. 13 сентябр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои ҷамоати деҳоти Боқӣ Раҳимзодаи ноҳияи Раштро ба истифода доданд. Зимни шиносоӣ иттилоъ дода шуд, ки бинои ҷамоати деҳоти Боқӣ Раҳимзода аз 2 ошёна иборат буда, барои кормандон дар ҳуҷраҳои барҳаво шароит фароҳам оварда шудааст. Инчунин бино дорои толори барҳаво барои гузарондани чорабиниҳои гуногун мебошад. Корҳои сохтмонӣ дар бинои ҷамоати деҳоти Боқӣ Раҳимзода моҳи майи соли 2023 оғоз гардида, бо маблағгузории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Рашт ба анҷом расонида шудааст. Бунёди чунин бинои хуштарҳу замонавӣ имкон медиҳад, ки ба корафтодагон хизматрасонӣ дар сатҳи баланд анҷом дода шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фароҳамшавии шароитро дар сатҳи маҳал барои пешрафти кор муҳим арзёбӣ намуда, коргарону мутахассисонро ба иҷрои босифати ӯҳдадориҳои хизматӣ ҳидоят намуданд. Имрӯз бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои нави ҷамоати деҳоти Боқӣ Раҳимзодаро ба истифода доданд. Мо аҳли ҷамоатчиён миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат мерасонем, ки чунин дар рӯзи истиқлолият ба мо ин хел бинои замонаро туҳфа кард. Дар ҳамин шароити хуб кору фаъолияти худро дар сатҳи баланд ба роҳ мемонем. Ҳамзамон дар назди идораи ҷамоат осорхонаи шоир Боқӣ Раҳимзода бунёд шуда, нимпайкараи ӯ гузошта шудааст, ки ҳар як нафар метавонад бо намунаи ашъор ва зиндагиномаи шоири зиндаёд шинос шавад. Таваҷҷӯҳ ба намояндагони аҳли илму адаб аз сиёсати созандаву фарҳангпарваронаи роҳбари давлат манша гирифта, барои муаррифии бештари эҷодиёт ва рӯзгори ибратбахши фарзандони бароманди миллати тоҷик мусоидат мекунад. Бинандагони гиромӣ, бо расидани иттилои тоза шуморо дар нашрҳои минбаъдаи ахбор ошно хоҳем кард. Саломат бошед.